Майдони ду да марҳамат Пирмуҳаммад Паҳлавон ноҳияи Лахш, Шамшод Паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Озар судья бидӣ? Башир, Башир. Ман дидам туғрия. Ягон проблема нест. Ман набудам бачаи раш хафа накунам. Вай шӯхӣ кардем бачаи нағза. Бачаҳо, паҳлавоно мошини мондагия дар инҷа бирои гӯштин бигиред. Аз тарафи дасти рости довар Пирмуҳаммад Паҳлавон аз ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чапи довар Шамшод Паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Марҳамат. Бахтовар Паҳлавон, Паҳлавон аз ноҳияи Лахш, Сайдаршав Паҳлавон талабгӯш аст. Марҳамат. Бахтовар ғолиби майдон аст. Марҳамат, биё майдон дабшӣ. Паҳлавон аз ноҳияи Рашт. Дар дақиқаҳои охир ғолибият ба паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод Муҳаммад дода шуд. Бахтовар Паҳлавон ғолиби майдон ҳастӣ, майдонда майдондорӣ кун. Сайдаршав Паҳлавон, паҳлавон аз ноҳияи Лахш талабгор аст. Марҳамат, биё Бахтовар, талаби майдон шӣ. Паҳлавон аз майдон як даст даъват карда мешавад. Усмон Паҳлавон ноҳияи Нуробод, Муҳаммад Раҷаб Паҳлавон ноҳияи Рашт. Марҳамат, майдони як. Майдони се. Дар майдони якум аз тарафи дасти рости довар паҳлавон аз ноҳияи Нуробод Усмон Паҳлавон, аз тарафи дасти чапи довар Муҳаммад Раҷаб Паҳлавон аз ноҳияи Рашт. Вақти ино 3 дақиқа. Ба майдони се даъват карда мешавад Назрхуҷа Паҳлавон ноҳияи Лахш, Акобир Паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Огоҳӣ ба паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод. Паҳлавонои муҳтарам, якдигарра ҳурмату иззат карда гӯштин мегиред. Раҷабзода, то соли бисёр тезтар бироям бугӯ. Боли биз боша ҳеҷ чӣ намемонад. Бигиред паҳлавоно бироянд. Паҳлавонои Рашт бисёр омадагианд. Тоҷикобод, ай Сангор, ай Нуробод, Ваҳдат, Роғун, Айсор, шаҳри Душанбе касе омада, марҳамат. Аз вилояти Хатлон ҳам ҳастанд. Марҳамат, ҳаракат кунед. Тайёрӣ бинанд Бахтовар Паҳлавон ноҳияи Рашт, Сайдаршав Паҳлавон ноҳияи Лахш. Марҳамат, тайёрӣ бинанд. Паҳлавоно якдигарро ҳурмат карда гӯштин мегиред.